дар сегменти тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ паёмҳои сокинони баъзе минтақаҳои кишвар дар бораи қатъ шудани қувваи барқ аз соати 8 субҳ то 17 шом нашр шудааст. роҳбари холдинги энержии Нозирҷон Ёдгорӣ ба Спутник Тоҷикистон гуфт, ки норасоии барқ дар баъзе манотиқи кишвар на ба лимит, балки ба сабаби таъмири нерӯгоҳи барқи обии Норак рабт дорад. ҳоло агрегати дуюм аз кор баромадааст. Агар онро имрӯз таъмир накунем, зимистони душворро пеш хоҳем овард. мо ба хотири таъмини мардум бо қувваи барқ содироти нерӯи барқро қатъ кардем ва захираи зарурии обро ҷамъоварӣ кардем. дар ин вазъ мо аз мардум хоҳиш мекунем, ки моро бифаҳманд. дар хусуси қатъшавии қувваи барқ шарҳ дод Нозирҷон Ёдгорӣ. Радиои Озодӣ бо ишора ба суханони Нозирҷон Ёдгорӣ менависад, ки дар давраи омодагӣ ба мавсими зимистон дар тамоми таҷҳизоти бузурги энергетикӣ, инчунин хатҳои барқ ва зеристгоҳҳо корҳои профилактикӣ ва таъмирӣ гузаронида мешаванд, ки як ҳафтаи дигар идома хоҳанд ёфт. дар ҳоли ҳозир сокинони аксар ноҳияҳо, вилоятҳои Хатлону Суғд ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бидуни барқ нишастанд. қаблан дар моҳи июл мақомоти Тоҷикистон эълом доштанд, ки кишвар дар интиқоли нерӯи барқ ба аҳолӣ маҳдудият ҷорӣ мекунад. мақомот норасоии обро сабаби ҷорӣ кардани маҳдудиятҳо дар интиқоли барқ дар тобистон номиданд. пас аз он ҳукумат эълом дошт, ки маҷбур аст ин иқдомро анҷом диҳад, то дар фасли тирамоҳу зимистон камбудии барқ ба вуҷуд наояд. ёдрас мекунем, ки дар Тоҷикистон дар тӯли зиёда аз 25 сол аст, ки маҳдудияти интиқоли барқ ба аҳолӣ вуҷуд дорад. сокинони кишвар дар фасли тирамоҳу зимистон ба қадри имкон чунин шароити вазнинро паси сар мекунанд. ҳамзамон режими Тоҷикистон интиқоли барқро дар хориҷа анҷом медод. танҳо дар охири соли 2017 мақомоти Тоҷикистон аз лағви маҳдудияти интиқоли барқ хабар доданд. як чироқи дида хурад дегум амин